فرودگاه بین‌المللی شهر دوشنبه. ما بعد از چند لحظه به شهر انتالیای ترکیه سفر میکنیم. بار اول با تشبث آگنتی ترکیه اوید به همکاری و هماهنگسازی ورزشکاران امکاناتشان محدود در رشته بسکتبال با آروبچه برای کسب تجربه و آموزش بیرون از کشور سفر برمیگردند. البته این تشبث خیلی مهم است، زیرا دوستداران این رشته ورزش اندک اندک در تاجیکستان هم بیشتر می شود و چنین آموزش ها می تواند با رشد این رشته ورزش تفکر مستحکم گذارد و همزمان این طبقه جامعه را خیلی خوشحال نماید. باور داریم که این سفر برای ما خاطرمان خواهد بود و برای ورزشکاران کسب تجربه. خیر دوشنبه. اقدام مذکور یک رویداد مهم در تاریخ ورزش مایوبان مخصوصا بسکتبال با آروبچه به حساب می رود، زیرا بعد از 10 سال فعالیت، تلاش، مبارزه برای موفقیت های بزرگ بالاخره نخستین قدم ها جهت آموختن تجربه بین المللی گذاشته می شود. همه بچه‌ها همه خوشحال هستند، همه خرسندند. انتظارهای چند ساله ما جامعه عمل پشت ایستاده است. ما از این سفر انتظاری خیلی زیاد داریم، باوری کامل داریم که ورزشکاران ما در آنجا یک تجربه بهتر و خوبتر گرفته و آن دانش ملکه‌ای که دارند در عمل تطبیق میکنند. اگر ما از این سفر چیزی آموزیم، نه تنها با منفعت ما بلکه با منفعت ورزش تاجیک خواهد بود. ما ورزشگران همه وقت سفر میکنیم، بر دیگر دولت پرچم خود را با خود میبریم، برای که پرچم قوت دل ما است. امروز یکی از روزهای است که خاطررسان از فراموش نشونده است. امیدوارم که از با خاطره های بی‌نهایت کلان خوب برمیگردیم. آموزش امروز نتیجه فردا، امیدوارم که سفر ما در آینده نتیجه خوب بود. سفر ما توسط خطسیر دوشنبه استانبول و استانبول انتالیا نقشه‌گیری شده بود و اکنون ما به راه برآمدیم. بعد از 5 ساعت و 30 دقیقه در فرودگاه شهر استانبول فرود آمدیم. در استانبول زیاد منتظر نشدیم. 25 یا 30 دقیقه پس سوی انتالیا روانه گشتیم. بالاخره به شهر انتالیا هم رسیدیم. از فرودگاه شهر انتالیا بیرون شدیم و راه پیش میگیریم به سوی مهمانخانه. الکی بچه ها ورزشکاران بچه های خود را گرفتن، همه منتظر آمدن نقلیات هستند.
ба меҳмонхона ҳам расидем. Риола Витас яке аз меҳмонхонаҳои машҳуру шинохтаи Туркия ки дар соҳили Манавга ҷойгир аст. ҳамин тавр ҳама ҷобаҷо шуданд. ҳуҷраҳои васеъ ва бароҳат, умуман муҳити хеле хуб. бегоҳии ҳамон рӯз Абдулло Байрам, мутахассиси барҷастаи турк низ ба меҳмонхона омада нақшаҳои рӯзи аввалро таҳризӣ намуданд. соат ба вақти маҳаллӣ 9. меҳмонхонаи Риола Витас. баъд аз чанд лаҳза варзишгарон роҳ пеш мегиранд сӯи толори варзишӣ ва рӯзи аввали омӯзиш ҳам шурӯъ мегардад. аз ҷониби Федератсияи варзишгарони маъюби кишвари Туркия як адад автобуси махсус барои хизматрасонии ҳайати Тоҷикистон ҷудо гардида буд, ки сирф барои маъюбон сохта шудааст, ки аробачаҳоро ба дохил мебардорад ва дар дохил ҳам ҷойҳои махсус аст. ба Туркия хуш омадед. боварӣ дорем, ки ин сафар барои варзишгарони тоҷик хотирмон хоҳад буд ва муҳимтар аз ҳама бо таҷрибаи баланд ба ватан бармегарданд. хеле хушҳолам, ки ҳамчун мураббӣ дар ин лоиҳа ҷалб гардидам. ин толор дар ноҳияи Манавгат қарор дорад ва дар тобиати Вазорати варзиши Туркия аст ва акнун тӯли як ҳафта омӯзиш ва тамринҳо маҳз дар ҳамин толор баргузор мегарданд. тибқи иттилои масъулин ҳамзамон қарор аст, ки бозиҳои дӯстона миёни дастаи мо ва дастаҳои баскетболи Туркия ҳам баргузор гардад. вале мо имрӯз акнун пурра таваҷҷӯҳ мекунем ба раванди омӯзиш, ки рӯзи аввал барои варзишгарони мо чӣ гуна сипарӣ мешавад. дар ҷараёни машғулиятҳо мураббии соҳибтаҷрибаи турк, ки дар чандин дастаҳои ин кишвар махсусан дар мунтахаби ҷавонон кор кардааст, ба варзишгарон усулҳои муосири баскетбол бо аробача, тактикаи бозӣ, ҳамоҳангии даставӣ ва қоидаҳои байналмилалиро бо стандартҳои ҷаҳонӣ омӯзонид. барномае ки аз ҷониби агентии Туркия оид ба ҳамкорӣ ва ҳамоҳангсозии ТИКа роҳи даст гирифта шудааст, метавонад барои ба сатҳи дигар баровардани гурӯҳи баскетболбозон бо аробача заминаи мустаҳкам гузорад. зеро истифодаи дурусти аробачаи варзишӣ ва фаъолият кардан дар он қоидаҳои махсус дорад. чун таваҷҷӯҳ кардем, воқеан дар истифодаи аробачаи маъюбӣ бояд ин варзишгарон бештар кор кунанд. дар рӯзи аввал мо кӯшиш мекунем, ки машқҳои оддитару қоидаҳои маъмулии баскетболро бо аробача ба иштирокчиён омӯзем. Daha çok çalışmamız gerekiyor. дастгирии ТИКа ва ҳамкории судманд бо ҷониби Тоҷикистон нишон дод, ки тавассути варзиш метавон имкониятҳои нав офарид, иродаи инсонро қавӣ сохт ва дӯстии халқҳоро боз ҳам мустаҳкам намуд. баскетбол бо аробача дар қаламрави Осиёи Миёна танҳо дар Тоҷикистон фаъолият мекунад. акнун ин гуна омӯзишҳо имкони бештар кардани дастаҳоро ба миён меорад. дар мадди аввал ман гуфтаниам, ки мо бояд шукргузорӣ аз он кунем, ки дар як давлати осоиштаву сулҳ зиндагӣ мекунем ва бевосита
сиёсати хиратмандонаи пешвои муаззами миллат боз нишонаи он медиҳад ки мо шахсони маъюбиятдошта берун аз ҷомеа набуда дар тамоми соҳаҳои ҷомеа фаъолияти худамонро пеш мебарем. Амас сиёсати дӯстонаи давлати Тоҷикистону Туркия ҳаст ки имрӯз гурӯҳи ҷавонони ки варзиши баскетбол дар аробачаи маъюбиро пеш мебаранд имкон пайдо карданд дар давлати Туркия дар худи шаҳри Анталия тамринҳо баргузор намоянд. Пӯшида нест ки варзиши баскетбол рӯи сандалӣ ё аробачаи маъюбӣ ин як намуди варзиши паралимпӣ аст ва як намуди варзиши dastavӣ аст ки мутаассифона дар байни шахсони маъюбиятдошта намудҳои варзиши dastavӣ хеле кам аст. Дурусттараш танҳо ҳамин намуди варзиш аст ки ҳоло ҷавонони маъюбиятдошта ин намуди варзишро пеш бурда истоданд ва албатта мо умеди он дорем ки дар оянда ин ҷавонон ва дигар ҷавонони маъюбиятдошта метавонанд дар арсаи байналмилалӣ иштирок кунанд. ҳар лаҳзаи мо дар ин ҷо ғанимат аст. Мо бояд ба пуррагӣ тамринҳоро омӯзем ва ҳама чизҳои навро аз худ кунем. қонуну қоидаҳои варзишро дар сатҳи байналмилалӣ аз худ кунем ва яке аз устодҳои беҳтарини баскетбол дар аробачаи маъюбӣ ба мо омӯзанда истодааст ва камбудиҳои моро бартараф карда истодааст ва қонуну қоидаҳои навро ба мо омӯзонда истодаанд ва мо аз ин хеле хушҳолем. албатта омӯхтани таҷрибаи байналмилалӣ фурсатро талаб мекунад ва мо кӯшиш мекунем ки аз фурсатҳо хуб истифода бурда хубтару беҳтар шавем. албатта бояд пуртоқат бошем, чунон ки мо дар ин варзиш худро гузоштем ва фикр ба ин варзиш омаде, кӯшиш ғайрат зиёд карда. Мутаассифона вақт дар ин ҷо кам аст. Мо кӯшишу ғайрат мекунем ки ҳар як нуқтаи онро омӯхта ба худ як чи таҷриба гирем. Акнун имрӯз рӯзи аввали тамрин ба анҷом расид. рӯзҳои дигар бештар меомӯзем. I love you Tajikistan. Seviyorum sizi Tajikistan. дар рӯзи дуюм қабл аз оғози машғулиятҳо намояндагони тика барномаи сайру саёҳат ва тамошои мавзеъҳои зебои шаҳри Анталияро ба нақша гирифтанд. лаби баҳри миёназамин, шаршараи маъруфи ноҳияи Манавгат ва дигар маконҳои тамошобоби ин минтақаи сайёҳиро бачаҳои мо тамошо карданд. мо низ ин лаҳзаҳои хушҳолии вардишгаронро дар як қисмати барнома ҷой додем.
акнун имрӯз дар ҳамин толоре ки тамринҳо меравад, омӯзиш меравад, бозиҳои марҳилаи плей-оффи лигаи дуюми баскетбол бо аробачаи Туркия ҷараён дорад ва акнун имрӯз варзишгарони мо ин бозиро тамошо мекунанд, фикр мекунанд ки барои худ чизе бардошт мекунанд ва аз касбияти ин бозигарон ҳам чизе меомӯзанд. Баскетбол бо аробача дар кишвари Туркия хеле рушд кардааст ва дастаҳои зиёд амал мекунад. Ба ҷуз лигаи дуюм, лигаи якум аст, суперлига аст ки командаҳо дастаҳои бисёра муваффақ дар ин лигаҳо бозӣ мекунанд ва ба сатҳи мусобиқаҳои бонуфус ҳам мебароянд. инҷо клуби варзишии Измир 9 сентябр ва дастаи Аксарай бо ҳам рақобат доранд. албатта тамошои бозии дастаҳои ҳирфаӣ ва ё бозингарони сатҳи баланд ҳамеша барои камтаҷрибаҳо дарси маҳорат ва касбият хоҳад буд. мураббии тими зарпӯшон фақат тарафи чапро истифода мебарад ки ин яке аз тактикаи беҳтарин нисбат ба тими мо аст. Шахсан ман дар тарафи чап ки бозӣ мекунам, ман аз ин тактикае ки мураббии зарпӯшон интихоб кард хеле хушҳол шудам. ҳардо мо бо як аз дастаҳои Туркия бозӣ дорем ва ман мехоҳам ки ҳамин усулҳое ки имрӯз ман тамошо карда истодам, мехоҳам фардо ҳамин усулҳоро ба бачаҳо биомӯзонем ва ҳамин усул кати истифода бурда бозӣ кунем. бозӣ дар сатҳи олӣ рафта истодааст. ман ки дар маркази миёнаи майдон бозӣ мекунам, таваҷҷӯҳи ман фақат ба бозигари мобайни майдон аст ки чӣ хел бозӣ мекунад ва чӣ корҳоро ба анҷом расонида истодааст. чӣ қадаре ки мо бозиҳои байналмилалиро тамошо кунем, ҳамон қадар ба мо таҷруба мешавад. ҳоло ин дастаҳоро ки тамошо дорем, кӯшиш мекунем ки мо ба монанди инҳо хубтару беҳтар бозӣ кунем. дар раванди тамринҳо котиби генералии федератсияи варзишгарони маъюби кишвари Туркия Мурод Салтан ҳам бо Абдулло Байрам ҳамроҳ гардид ва онҳо дар якҷоягӣ ҷараёни ин омӯзишро назорат мекунанд. Мурод Салтан ва Абдулло Байрам як маротибагӣ ба Тоҷикистон ташриф оварда буданд ва ҳамаи бозингарони моро хуб мешиносанд. акнун инҷо танҳо принсипҳои муваффақият ҷорӣ мешавад. Türkiye'deki liglerin yapısından bahsediyoruz değil mi? Türkiye'de tekrar standart basketbol 3 ana lig şeklinde yönetiliyor. марҳилаи аввалу дуюмин лоиҳа дар душанбе дорӣ шуда буд ки каме ҳам бошад барои касбияти варзишгарони тоҷик заминаи хуб гузошт ва мо дар қадамҳои аввал аз алифбои ин варзиши паралимпӣ шурӯъ карда будем. ҳамон замон марҳилаи сеюмро нақшабандӣ кардем ва тавре мебинед имрӯз амалӣ гашта истодааст. дар ин омӯзиш мо қоидаҳо ву равишҳои нави баскетбол, тактикаву ҷобаҷогузории бозигарон ва дигар паҳлӯҳои муҳими ин риштаро ба баскетболбозон меомӯзонем ва онҳо оҳиста оҳиста метавонанд ба сатҳи баландтар бароянд. дар воқеъ завқу ҳаваси ин бачаҳо он қадар зиёд аст ки мо интизор надоштем. маҳз бо ҳамин шева расидан ба муваффақиятҳои бузург имконпазир аст. албатта як ҳафта барои расидан ба ҳама мақсадҳо кофӣ нест, вале мо кӯшиш мекунем ки аз ин омӯзиш варзишгарони тоҷик бо худ чизе бардошт кунанд ва тавонанд ки сатҳи бозии худро беҳтар намоянд. Ama isteyen bir ekip, bu iki takımda isteyen bir ekip ve azimli bir ekip. Bu sebeple hem orada hem buradaki antrenmanlarda beklentimizin üzerinde bir gelişim kat ettiler. намудҳои варзиш барои одамои имконияташон маҳдуд зиёд аст.
бале ин ҳамуд варзиш барои ман варзиши сабук осон ва бехатартар мебошад. барои ҳамин ман ин варзишро интихоб кардам. мо хеле хушнуд ҳастем ки хушҳол мешавем ки дар тоҷикистон хеле тамринҳои зиёд машқҳои сахт вазнинро паси сар карда ва билохира мо барои таҷрибаомӯзӣ ба шаҳри ва давлати Туркия сафар кардем ки то каме ҳам бошад тарзи тамрини мо бозии мо мустаҳкам шавад. ҳамаи мо боварӣ дорем ки он рӯз дур нест ки мо ба мусобиқаҳои сатҳи ҷаҳонӣ баромад мекунем. чиҳеле ки мебинед дар навор бачаҳо бо як ғайрату кӯшиши баланд машқ карда истоданд. мо бачаҳо бисёр хурсанданд ки ба ҳамин ҷо сафар кардем. албатта дар тоҷикистон ҳамаги ду клуб дорем. ин ҳам бошад бениҳоят миқдори кам. яке клуби ғайрати шаҳри Душанбе, баскетболи майёбони шаҳри Душанбе, баробашии варзишӣ ва дигар клуб дар шаҳри Ваҳдат мебошад ки ин албатта барои гӯем оянда варзиш рушд додан ин камӣ мекунад. мо бояд дар минтақаҳои Тоҷикистон ақаллан дар вилояти Суғд, вилояти Хатлон, кӯҳистони Бадахшон ва дигар шаҳри навоҳии ҷумҳуриямон бояд ин варзишро такмил диҳем ва клубҳои навро ташкил кунем. ҷавонони мо ба ин шавқи зиёд доранд. албатта мана бо агар онҳо фаҳманд ки мо ба давлати Туркия сафар кардем, онҳо бо мехоҳанд мумкин аст ки бо худашон омада гӯянд ки мо ҳам бозӣ мекунем ва дар оянда барои рушд додани ин варзиш саҳми худро мегузоранд. 1992 yılında kuruldu. Eğitim, sağlık, kültür, restorasyon, idari hayatın geliştirilmesi gibi alanlarda proje faaliyetler yürütülüyor. агентии Туркия оид ба ҳамкорӣ ва ҳамоҳангсозӣ соли 1992 ташкил ёфта фаъолиятҳои умумияш дар самтҳои маориф, тандурустӣ, фарҳанг, таҳкими инфрасохтор, кишоварзӣ ва самти варзиш мебошад. дар доираи ҳамкориҳои доимӣ бо ҷониби Тоҷикистон дастгирии клубҳои баскетболи ғайрат ва ваҳдатро мо ҳанӯз чанд сол қабл оғоз карда будем. сараввал онҳоро бо аробачаҳои варзишӣ таъмин намудем то имкони рушди ин ришта ва ҷалби хоҳишмандон бештар гардад. чунин як иқдом дар қаламрави Осиёи Марказӣ танҳо дар Тоҷикистон ба роҳ монда шуд ва мо боварӣ дорем ки ин раванд самараи дилхоҳ ба бор меорад. дар Туркия беҳтарин мутахассисон кору фаъолият мекунанд ва дар раванди ин омӯзиш низ мураббиёни ҳирфаӣ ҷалб гардиданд. бори аввал чунин муҳит барои баскетболбозони тоҷик пайдо шуд ва фикр мекунам ки ин фурсати мусоидро самаранок истифода мебаранд. Bu program kapsamında sporcularımız çok önemli tecrübeler edinmiş ve ilk defa bir yurt dışı programına katılmışlardır. билохира он нақшае ки таррезӣ гардида буд барои доир кардани бозии дӯстона имрӯз амалӣ мешавад. бачаҳои мо бо дастаи баскетболи вилояти Самсун нерӯсанҷӣ мекунанд. дастае ки дар лигаи аввали кишвари Туркия бозӣ мекунад ва таҷрибаи хеле хуб ҳам дорад ва дар ҳайати онҳо бонувон ҳам ҳунарнамоӣ мекунанд. акнун мебинем ки имрӯз он таҷриба ва омӯзише ки тӯли чанд рӯз бачаҳои мо доштанд то куҷо истифода мебаранд ва бар муқобили дастаи ҳариф ҳунару маҳорати худро нишон медиҳанд. نترسیم ما از تاجیکستانیم.
ما از تاجیکستان بلندکوه ما سربلندیم بچه های ما سربلندیم کوه بریم در حیات اساسی کلوب 4 نفر از کلوب غیرت و 1 نفر از کلوب وحدت انتخاب شدند. بچه‌ها بسیار تیارشان خوب، کیفیت بلند دارند. خب این یکمین بازی در تاریخ کلوب غیرت که البته این در تاریخ میماند و ما حرکت میکنیم که با یک روح بلند باید بازی کنیم. خلاص بازی آغاز شد. خیلی جالب، ولی در آغاز با هجوم‌های پیوسته دسته سامسون هم گل می‌زدند و از بازیگران ما امتیاز می‌گرفتند. معلوم که در قیافه بسکتبال بازان تاجیک کمی ترس و هیجان دیده میشد، ولی زود به خود آمدند و بازی برابر را نشان دادند. با گل‌های حریف جواب می‌گردانیدند و همدیگر فهمی خوب را هم در میدان نشان می‌دادند. خلاص در دیدار دوستانه دوستی غلبه کرد و حساب بازی مساوی 46-46 شد، ولی یک جهان احساسات و خوشحالی باقی ماند. بازی خیلی خوب گذشت. این بازی اولین ما در سطح بین المللی بود. گویم ختم نمیکنیم. دسته بقوت بود، لیکن ما کوشش کردیم بازی رو مساوی گردونیم. از این بازی چیزهای خیلی خوب یاد گرفتیم و خوشحال از آن شدیم که با ما باور کردن ما رو در این گونه بازی ها به میدان برآوردن و ما کوشش به خرج میدیم که در آینده نیز در میدان های از این هم بالاتر اشتراک کرده پرچم برداری تاجیکستان و دولت ما باشیم. چی قدر که ما با دسته های خارجی بازی کنیم هم قدر بازی ما خوب و اعلا می شود. فکر میکنم که از این بازی بچه‌ها چه چیزی آموختن. من در این بازی 4 پرتافتم. متاسفانه مرا خانه نگرداند. میخوام که از این پس بسیارتر پرتاب کنم. طبق نقشه طرح‌ریزی نموده اگنتی ترکیه اوید به همکاری و هماهنگسازی تیکا در جنبش مشق‌های تعلیمی و آموزشی به همه اشتراکچیان سرتیفیکات سپرده شد که این روند تصدیق کننده آن است که در واقع بسکتبال بازان ما یک زینه نو آموزش را گذاشتند و می توانند باز هم برای جلب اشخاص دیگر سهمگذار باشند. چون بالاتر اشاره کردیم این تدبیر بار اول راه اندازی شده در رشد و پیشرفت بسکتبال با اروبچه تاجیکستان زمینه مستحکم می‌گذارد.
нигоҳ накарда ки бисёр муҳити хуб аст, бисёр мардуми турк меҳмоннавоз ҳастанд, аммо ватан ватан аст ва мо хеле хурсанд ҳастем ки боз ба ватани азизи худ бармегардем. ватани худ умедворам ки ин сафари мо охирон нест ва дар дигар кишварҳои дунё барои иштирок дар мусобиқаҳои байналмилалӣ яке аз такон мебошад ва умед дорам ки натиҷаҳои хуб ба даст меорем. ҳамакунун як ҳафтаи хотирмон, як ҳафтаи пур аз хотираҳои нек ва муҳимтар аз ҳама як ҳафтае ки омӯзиш буд, касби таҷриба буд, ба поён мерасад. мо аз меҳмонхонаи Риола Витас равона шавем ба фурудгоҳи шаҳри Анталия. дар роҳ варзишгарону мураббиён бо садои баланду эҳсосоти бисёр ҳам олӣ суруди миллии ҷумҳурии Тоҷикистонро замзама карданд ки ин охири сафари мо ба Анталия буд. کشیده